ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар назди цирк ҷойгир мебошад. Аз ин тараф профсоюз ва якачинор, дар ин ҷо бошад гулистон ва аз ин тараф текстил. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. ҳам аз ин тараф роҳ аст дӯстони азиз, ҳам аз ин тараф ҳам роҳ аст ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ. Аз 21 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 7 ошёнааш ҷойгир аст. Ду талиф дорад, кор мекунанд. Айни замон дар 7 ошёна қарор дорем дӯстони азиз. Дар бино ду талиф аст, ҳар дуяш кор мекунад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 21 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. Хона дар назди сирк ҷойгир мебошад. Минтақаи беҳтарин аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед ва дар сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. Роҳ лабаст дӯстони азиз. Ин ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва ду ҳуҷраи истиқоматӣ. Ҳама ҳуҷраҳо ва ошхонаш ҳам низ тиреза дорад. Аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. Ин ҳоҷатхона ва ҳаммом мебошад дӯстони азиз. Як ҷоя кардагианд, аммо метавонед алоҳидаам кунед дӯстони азиз, чунки дар коридор махсус труба ҳаст. Ин ошхона мебошад дӯстони азиз. дар ин ҷо теғзона. тирезаҳои хона ҳам тарафи двора нигоҳ мекунанд, ҳам тарафи роҳи калонро. дӯстони гиромӣ, шикатури хонаам кардагӣ аст. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраро дӯстони азиз метавонед ба меҳмонхона табдил диҳед. дар ман ҳаминҷо угало кунед диван. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраро аллакай метавонед ба ҳуҷраи хоб табдил диҳед. ин ҳуҷраам низ теғзона дорад ва тирезаҳои ин ҳуҷра бошад тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. марҳамат, дар ман ҳаминҷо сирк асту калсивой минтақаи беҳтарин мебошад, чунки ҳама чизҳои дар корӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. нархи хона бошад дӯстони азиз, сари 1 метри квадратӣ $1000 мебошад. дар умум $65,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.